бинандаҳои азизи озодӣ салом, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. умедворам хубед ва ҳамин ҳоло барномаи навиди бомдодиро тамошо доред. имрӯз 8 январ аст ва ман Сарвинози Рӯҳулло то 10 дақиқаи дигар бо шумо хоҳам буд. соат дар душанбе 11. имрӯз дар барнома як постгоҳи дигар миёни Тоҷикистону Узбекистон кушода шуд. Марги як сокини ноҳияи 8 бар асари сӯхтор дар манзилаш. Мансабдори пешини Туркманистон баъди 18 сол дар зиндон даргузашт. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон аз як сӯхтори фоҷиабор дар ноҳияи 8 хабар медиҳад, ки як қурбонӣ доштааст. Ба қавли манбаъ, ҳодиса нима шаб дар манзили як сокини 76-солаи ҷамоати орёнои ин ноҳия рух додааст. мақомот гуфтанд, оташнишонҳо алангаи сӯхторро хомӯш карданд, вале дар пайи ҳодиса соҳибхонаи 76сола ба ҳалокат расидааст. сабаби сар задани сӯхтор риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми истифодаи бухорӣ гуфта мешавад. дар як ҳафтаи охир ин ҳодисаи дуввуми ҳалокатбор бинобар истифода аз бухорӣ аст. дар шаби соли нав ду сокини шаҳри ҳисор аз дуди ангишт ба ҳалокат расида, як каси дигар ба бемористон интиқол дода шуда буд. ин рӯзҳо дар Тоҷикистон сардӣ ҳукм фармост ва шабона интиқоли барқ дар манзили сокинон ҳам дар деҳот қатъ мешавад. дар чунин шароит сокинони рӯсто барои гарм кардани манзил аз бухорӣ истифода мекунанд. постгоҳи саразм ҷартепа, ки миёни Тоҷикистону Узбекистон ахиран боз карда шуд, танҳо барои интиқоли молу маҳсулот ба назар гирифта шудааст. дар ин бора кумитаи гумруки давлатии Самарқанд хабар додааст. ба иттилои манбаъ, минбаъ тоҷирони тоҷику узбек барои содироту воридоти молу маҳсулот метавонанд роҳат аз ин постгоҳ истифода баранд. гуфта шудааст, ки равои шаҳрвандон тариқи ин постгоҳи назоратӣ дар сарҳад ҳанӯз барқарор нашудааст. ёдовар мешавем, ки дар робита ба пандемияи коронавирус гузаргоҳи саразм ҷартепа моҳи марти соли гузашта пурра баста шуд. аз ҳамон замон қариб ҳамаи постгоҳҳои назоратӣ дар марзи Тоҷикистону Узбекистон баста шуданд. аз 17 гузаргоҳ танҳо 3 Турсунзода асари Осиё, Масҷоҳ Ойбек ва Спитамен Платина фаъолият карда, тариқи онҳо молу маҳсулоти байналмилалӣ интиқол меёфт. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти марди 27солаи ҷамоати деҳоти зиракии шаҳри Кӯлоб хабар додааст, ки дар содир намудани ҷинояти тамаҷҷӯӣ гумонбар дониста мешавад. ба гуфтаи вазорати корҳои дохила, марди 53солаи сокини ҷамоати деҳоти зиракии шаҳри Кӯлоб шикоят бурдааст, ки марди 27солаи ҳамин ҷамоат бо духтараш ҷавонзани 24сола муддати 6 моҳ муносибатҳои ошиқона доштааст. ӯ бо мақсади бо роҳи тамаҷҷӯӣ бо таҳдиди ифшои маълумоти бадномкунанда гумонбаршаванда аз ӯ якчанд лаҳза ба маблағи умумии 13510 сомонӣ талаб карда гирифтааст. вазорат дар нисбати гумонбаршаванда бо моддаи 250 қисми 2 парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. додгоҳе дар шаҳри Бағдоди, Ироқ ҳукми ҳабси президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трампро содир кард. ба иттилои хабаргузории Associated Press, Трамп дар куштори таҳризишудаи фармондеҳи нерӯҳои қудси сипоҳи постдорони инқилоби исломии Эрон Қосим Сулаймонӣ айбдор мешавад. фармондеҳи нерӯҳои қудси сипоҳи постдорони инқилоби исломии Эрон 3 январи соли гузашта дар наздикии фурудгоҳи шаҳри Бағдоди, Ироқ кушта шуд. теҳрон дар посух ду пойгоҳи низомии амрикоиро мушакборон кард. даҳҳо низомии амрикоӣ дар ин мушакборон ҷароҳат бардоштанд. ба навиштаи Associated Press, қарори ҳабси Трамп ба эҳтимоли зиёд рамзӣ хоҳад буд, зеро ягон кишвари дунё президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба хусус онеро, ки аз мақомаш то чанд рӯзи дигар канор хоҳад рафт, ба Ироқ таслим намекунад. бар асоси ин айб Трампро дар Ироқ расман ҳукми қатл мунтазир аст. Ироқ баъди сарнагун шудани ҳукумати Саддом Ҳусейн яке аз ҳампаймонҳои Амрико дар минтақа ба шумор мерафт, вале куштори Сулаймонӣ равобити ду кишварро сард намуда, ғазаби ҷиноҳи шиъамазҳабонро дар парлумони он кишвар ба бор овард. онҳо қатъномаи даъват ба ихроҷи нерӯҳои хориҷӣ аз Ироқро ҳам қабул карданд. сарвазири пешин ва собиқ раиси ҳизби Республикаи Қирғизистон Омурбек Бабановро ба бозпурсии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ даъват карданд. бино ба иттилои масъулини Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, тафтиши чанде аз парвандаҳо идома дорад, ки яке аз афроди дар онҳо
зикршуда Бабанов аст. Сана ва соати бозпурсӣ дақиқ нест. Баъди интихоботи президентии соли 2017 дар Қирғизистон ки Омурбек Бабанов мақоми дуввумро касб карда буд, кишварро тарк ва фаъолияти сиёсиашро хатм кард. Вай дар Москав қарор дошт ва моҳи августи соли 2019 ба Қирғизистон баргашт. Бабановро дар моҳи августи соли 2019 дар полиси молӣ ва Кумитаи амнияти миллӣ борҳо бозпурсӣ карданд. Мақомоти Қирғизистон хабар доданд ки нисбати Бабанов 8 парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Маркази мутолиоти амнияти миллии Исроил дар арзёбии стратегӣ ва ё раҳбурдии солонаи худ аз шароити амнияти Исроил дар соли 2021 Эронро бадтарин таҳдид хонда, аммо буҳрони дохилии Исроилро ҳам дар радифи яке аз се таҳдиди ҷиддӣ барои ин кишвар тавсиф кардааст. Дар арзёбии ин муассисаи таҳқиқотӣ ки чанде пеш нашр шуд, омадааст ки мавзеъгирии ҳукумати нави Амрико нисбат ба Эрон хатароти амниятӣ барои Исроил ва эҳтимоли заиф шудани раҳбарони сиёсии Исроил дар баробари Эрон ва минтақаро бештар мекунад. Маркази мутолиоти амнияти миллии Исроил пешбинӣ кардааст ки ҳарчанд ҳукумати Ҷо Байден, раиси ҷумҳури тозаинтихоби Амрико, мавзеи дӯстона дар баробари Исроил хоҳад дошт, аммо бозгашти эҳтимолии он ба созиши атомӣ бо Эрон барои Исроил қобили таҳаммул нахоҳад буд ва аз ин рӯ Исроил бояд бо давлати нав дар Вашингтон ва ҷомеаи ҷаҳонӣ бо ҳадафи моил кардани онҳо ба зидди Эрон гуфтугӯҳои нав дошта бошад ва онҳо барои таъмини амнияти Исроил замонат бигирад. Маъракаи онҳоро зинда нишон диҳед хабар дод ки рӯзи 28 декабри соли 2020 Яздигелди Гундогдиев, яке аз мансабдорони пешини Туркманистон, дар зиндон вафот кардааст. Гундогдиев бо айби табаддулоти давлатӣ ва барканории президенти пешини Туркманистон Сафармурод Ниёзов зиндонӣ шуда буд. Вай дар маҷмӯъ 18 сол зиндонӣ буд ва ба олами беруна робита надошт. Пайвандон, вакилони мудофеъ, табибон ва намояндагони созмонҳои байналмилалии ҳомии ҳуқуқ наметавонистанд бо ӯ мулоқот кунанд. Хабар медиҳад сомонаи маъракаи онҳоро зинда нишон диҳед рӯзи 4 январ. Сардухтури беҳдоштии шаҳри Алматои Қазоқистон Жандарбек Бекшин 7 январ гуфт вазъи эпидемиологӣ дар шаҳр вазнин боқӣ мемонад. Ба гуфтаи Бекшин, шумори ҳолатҳои мубталошавӣ ба коронавируси нав дар шаҳр дар давоми 3 моҳи ахир 14 баробар афзоиш ёфта, танҳо дар 6 рӯзи аввали моҳи январ 700 ҳолати нав ошкор шудааст. Шумори мубталоёни нав дар давоми як рӯзи ахир ба 105 нафар мерасад. Ҳамчунин 13 ҳолати дигар миёни нозирони интихобот ва аъзои комиссияҳои интихоботӣ ошкор карда шудааст. Бар асоси пешбиниҳои сардухтур интизор меравад моҳи равон дар Алмато 4500 ҳолати нави мубталошавӣ ба коронавирус ошкор шавад. Ӯ аз сокинони шаҳр даъват кардааст ки ба ҷойҳои серодам нараванд ва ниқоб пӯшанд. Варзишгари маъруфи тоҷик Тимур Раҳимов мегӯяд ки ҳадафаш иштирок дар бозиҳои олимпии Токио аст. Ин гӯштзингири тоҷик дар мусобиқаи ворҷудо мастерс ки рӯзҳои 11 то 13 январ дар Доҳаи Қатар баргузор мешавад, иштирок мекунад ва имкони ба даст овардани имтиёзҳои олимпиро дорад. Дар баробари Тимур Раҳимов Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 2 варзишгари дигар намояндагӣ хоҳанд кард. Ба мусобиқаи байналмилалӣ дар Доҳаи Қатар 3 паҳлавони тоҷик Сомон Маҳмадбеков, Беҳрӯзи Хоҷазода ва Тимур Раҳимов барои гирифтани имтиёзҳо ҷиҳати дарёфти роҳхат ба Олимпиадаи Токио талош меварзанд даъват шуданд. Сомонаи расмии Федератсияи байналмилалии ҷудо барои ширкат дар ин мусобиқа дар ҳар вазн 32 варзишгари пешқадам тибқи мавқеашон дар феҳристи ҷаҳонӣ даъват мешаванд. Шаҳри Доҳа бори аввал мизбони ин мусобиқа мегардад. Дар ин мусобиқа иштироки 400 варзишгар аз 70 кишвари 5 қораи ҷаҳон дар назар аст. Бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 8 январ чунин таъин кардааст. хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди бомдодии ман Сарвинози Рӯҳулло тақдиматон кардам. ҳамкорони мо дар давоми рӯз шуморо бо матлабҳои тоза ошно хоҳанд кард. То суҳбати дигар, худо нигаҳдоратон.